дар ноҳияи восе бахшида ба истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёду аз навсозии 408 иншооти таъиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, то имрӯз 318 иншооти он сохта мавриди истифода қарор дода шудааст. Дар доираи вусъати ин тадбирҳои ободонӣ имсол дар рӯзҳои таҷдид аз ҷашни 34-умин солгарди истиқлоли давлатӣ дар ноҳия бояд боз якчанд адад иншооти нав мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. Зимни сафари корӣ ба ноҳияи восе, раиси вилояти Хатон Давлаталӣ Саид дар деҳаи Заркамари ҷамъияти деҳоти Миралиободи ноҳия аз рафти корҳои сохтмонӣ дар маҷмӯаи варзишӣ ва маркази хизматрасонӣ дидан намуд. Иншооти мазкур аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Хисрав Қаҳоров дар масоҳати 2,5 метри мураббаъ бунёд гардида, он аз 2 ошона, 1 толор ва таҳхона бо ҷойгиркунонии иншооти оррасон иборат мебошад. тавре иттилоъ дода шуд, дар ноҳияи восе бо дастгирии мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорони маҳаллӣ барои рушди соҳа ва тарғиби тарзи ҳаёти солим имрӯзҳо сохтмони 6 адад иншооти варзишӣ бо маром идома дорад. дар ин маҷмӯаи варзишӣ ки бо тарҳи муосир бунёд мегардад, оянда бо ҷалби мураббиёни соҳибтаҷриба наврасону ҷавонон аз рӯи якчанд намуди варзиш ба машқу тамрин фаро гирифта мешавад. дар партави сиёсати варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои маҳбубу муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи восе 5 объекти варзишӣ ба нақша гирифта шудааст, ки дар ҳар кадоми онҳо сохтмон идома дорад ва дар ҷамъияти деҳоти Миралиободи деҳаи Заркамар сохтмони толори варзишӣ рафта истодааст, ки ин барои боз ҳам тайёр намудани наврасону ҷавонон дар самти варзиш мусоидат менамояд ва ба мо имкон медиҳад, ки мусобиқаҳои варзишӣ ки дар дигар ҷамоатҳо ё ки дар маркази ноҳия мегузашт, мо метавонем ки дар маркази ҷамоати деҳоти Миралиобод гузаронем. роҳбарияти мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти Хатон зимни боздид аз корҳои сохтмонӣ дар маҷмӯаи варзишӣ ва маркази хизматрасонӣ ба соҳибкорони маҳаллӣ дастур доданд, ки дар иншоот шароити гармидиҳӣ низ таъмин карда шавад. тавре масъулини мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии ноҳияи восе иброз доштанд, соҳибкорони маҳаллӣ ва шахсони ватандӯсти деҳот иқдом гирифтанд, ки дар деҳаи Заркамар як муассисаи томактабӣ, маркази забономӯзӣ ва варзишгоҳ низ бунёд намуда, қисмати таъмирталаби роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ доштаро асфалтпӯш намоянд. то ҷашни 35-солагии истиқлолият дар маҷмӯъ 16 километр асфалтпӯш карда мешавад. дар ноҳияи восе раиси вилояти Хатон Давлаталӣ Саид аз корҳои сохтмонӣ дар иншооти соҳаи маориф низ боздид ба амал оварданд. бинои нави муассисаи таъсисоти умуминави рақами 34 дар деҳаи Силбури ҷамъияти деҳоти Миралиобод аз ҷониби фармоишгар филиали раисати сохтмони асосии вилояти Хатон дар минтақаи Кӯлоб ва Пудрачӣ ҷамъияти дорои масоҳаташ маҳдуди восеи нур бо харҷи маблағҳои ҷумҳуриявӣ барои дар ду баст ба таҳсил фаро гирифтани 640 хонанда бунёд гардида, айни замон корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дорад. тавре гуфта шуд, дар ин муассисаи таълимӣ 1370 хонанда ба таҳсил фаро гирифта мешавад. дар соли хониши нав бо ифтитоҳи бинои синфхонаҳои иловагӣ мушкилоти норасоии ҷойи нишаст пурра бартараф ва шароити таълиму тарбия бозам беҳтар мегардад. дар доираи татбиқи барномаи рушди соҳаи маорифи вилояти Хатон дар деҳаи Файзободи ҷамъияти деҳоти Гулистони ноҳия низ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи фармоишгар филиали раисати сохтмони асосии мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти Хатон дар минтақаи Кӯлоб ва Пудрачӣ ҷамъияти дорои масоҳаташ маҳдуди баракате бинои синфхонаҳои иловагӣ барои дар ду баст ба таҳсил фаро гирифтани 640 хонанда бунёд мегардад. раиси вилоят ба масъулин ва сохтмончиён дастур доданд, ки иншоотро тибқи лоиҳа то муҳлати пешбинишуда бо сифати баланд сохта мавриди истифода қарор диҳанд. дар ин муассисаи таълимӣ имрӯзҳо таъмири асосии бинои мактаб низ идома дорад, ки он то оғози соли хониш бояд пурра ба анҷом расонида шавад. дар деҳаи восеободи ҷамъияти деҳоте ба номи Абди Авазофи ноҳияи восе ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон соҳибкорон иқдом гирифтанд, ки як муассисаи томактабиро бо фарогирии 350 кӯдак сохта мавриди истифода қарор диҳанд. муассисаи томактабии афсона аз 36 синфхона, 3 ҳуҷраи корӣ ва толору майдончаи бозии кӯдакон иборат буда, дар он оянда 18 нафар омӯзгорону мураббиён ба ҷои кори доимӣ таъмин мегарданд. раиси вилояти Хатон аз сифати корҳои сохтмонӣ дар ин муассисаи томактабӣ бинои нави маркази касбомӯзӣ ва хизматрасонии вазорати меҳнат ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи восе низ дидан намуданд. гуфта шуд, ки дар маркази касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ ҷавонон ва шахсони бешуғл вобаста ба талаботи бозори меҳнат ба омӯзиши якчанд касбу ҳунар фаро гирифта мешавад. бо ин мақсад устохонаҳои таълимӣ бо таҷҳизоти лозимаи
کسب و هنرآموزی جازانیده شده است. رئیس ولایت در جماعت شهرک هولبوک نویه واسه از مرکز تشخیصی طبی هولبوک که از جانب صاحبکاران محلی بنیاد و با دستگاه و تجهیزات معاصر طبی جازانیده شده است بازدید نموده این تشبوس صاحبکاران را در سمت حفظ سالمی جامعه و دسترسی به خدمت رسانی طبی نمونه عبرت ارزیابی کردند.